аллакай мо дер кардем аз мои таҳрирӣ ҳамин ду қонун аз кадом самте ки фикрронӣ накунем ба манфиати ҳар яки мо шумо ҳамчун аъзои ҷомеа нигарода шудааст. Локин мутаассифона қонун кор накарда истодааст бо тамоми гӯем арзигоҳи тамоми паҳлӯҳо ё худ дар маҷмӯъ он мақсади ниҳоӣ ки сарвари давлат аҳли ҷомеа дошт бо пуррагӣ ба даст омада истодааст. Шояд ҳар яки мо ҳам ҳуқуқ дорем, ҳам метавонем, ҳам вазифадор ҳастем ки як таҳлилҳои худро пешниҳод кунем. Чӣ бояд кард? Чӣ намерасад дар он протсессе ки мақоми ваколатдор прокуратураи генералӣ ба он муваффақ шавад ки ҳамин ду қонуни номбурдаи миллӣ бо пуррагӣ ақаллан дар сатҳи баланд ва иҷрои вай мо таъмин карда тавонем. Чӣ намерасад? Як бор фикр карда аз тамоми нигоҳи илмӣ, амалӣ, иҷтимоӣ, сиёсӣ ва ғайра ва ҳоказо. Чӣ бояд кард? Барои чӣ? Нахоҳ ки мо имрӯз мутмаъин сохта натавонем аҳли ҷомеаро ки мақсаду мароми сарвари давлат рушди ҷомеа, таъмини некуаҳволии халқ, дар умум гӯем агар мақсади олӣ ин таъмини шароити зиндагии арзанда ва инкишофи озодона дар ҷомеаи Тоҷикистон, он чи аз муқаррароти банди якуми Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон бармеояд, ки Ҷумҳурии Тоҷикистон давлати иҷтимоӣ будан барои ҳар як шаҳрванд шароити зиндагии арзанда ва инкишофи озодона таъмин менамояд. Баъз ҳамин қонун ба ҳамин нигоҳ дошт. Лекин чӣ бояд кард? Инҷо бояд ки ягон кас бетараф набошад. На расоити ахбори омад, на Офиси Маҷлиси Миллӣ, на дигар табақаҳои ҷомеа, на мақоми назораткунанда. Барои чӣ? Ҳамаон дар ҳама сатҳҳо мебинем. Локин сад афсӯс, ман борҳо гуфтам, биед аз ҳама сакнем. Барои чӣ мо мақоми қонунҷо мо ваколати мо аз ҷойборӣ кардан ё накардани қонун ба истиснои ду қонун. Баъд қонун меравад, баъд ҷойборӣ ба имзои президенти мамлакат. Чӣ масъул ҳамо сар намекунем? намунаи ибрат ҳамо намешавем. Бо ҳамон маракҳои пурдабдаба, бо мошинҳои зиёд, бо даъвати бисёр, тамоми кор аз худи мо вобастагӣ дорад. ақаллан бед дар як бор рӯзи маҷлиси миллӣ ҳамин рӯз дар назди виҷдону эмонамон қасам ёд кунем ки модоме ки мақсаду мароми сарвари давлат ташаббуси бо исбати ташаббуси қонунҷорӣ худашон ҳамчун субъекти ин ваколатро доро пешниҳод кардан тамоми аҳли ҷомеаро баррасӣ кард, муносибати худашро гуфт. Локин дар асл қонун чӣ доро гӯем? Бо пуррагӣ иҷро намешавад. Прокурори генералӣ ташаббускор шаваду мо алан ҳамкору ёрдамчӣ оё ки ман нобар кардам. Чунки шумо якона мақомоте ки ҳуқуқ доред, ваколат доред, ҳам талаб мекунед, ҳам риояи яктила иҷро ба гӯш доред.